ва дар ҳеҷ куҷо иштирок накунем. бародари азиз, зиндаву сарбаланд бошӣ барои нафарҳое ки мақсад метавонед даниёи худтонро проверка кунед, барои беҳуҷҷат будантон дар назар доред. салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров, умедвор ҳастам ки тансиҳат ва хонаобод ҳастед. сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон барои шаҳрвандон чӣ гуфт? Дар ҳамин мавзӯъ суҳбат мекунем. лайкмониро фаромӯш накунед. чӣ хеле ки медонед, ҳукумати Федератсияи Русия барои шаҳрвандони хориҷӣ муҳлат додагӣ аст ва номи шаҳрвандони хориҷӣ бедокумента дар реестр, яъне ки дар чорни списка ворид кардагӣ. касе ки медонад чиза то 30 апреля охирон муҳлат ай. агар шумо хоҳем фаҳмед ки номи шумо дар ҳамин реестр ҳаст ё ки нест, номери WhatsApp мебироя, бинависонед, ин чиза проверка мекунанд ва ҷавобшо барои шумо мегӯянд. сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон аз шаҳрвандони тоҷик дар Туркия хост аз иштирок дар эътирозҳо худдорӣ кунанд. дар робита ба рӯйдодҳои рӯзҳои охир, сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар Анқара аз шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ки дар Туркия қарор доранд даъват кардааст ки аз иштирок дар чорабиниҳои оммавӣ дар қаламрави Туркия рӯзҳои наздик худдорӣ намоянд. яъне ки ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистоне ки дар Туркия ҳастен, бо эҳтиёт бошен ва иштирок кардан дар ҳамин чорабиниҳои оммавиро барои худтон дуруст надонед ва дар ҳеҷ куҷо иштирок накунед. бародари азиз, ки ҳар чиз ба зарари худтон мебошад. ин огоҳинома ахиран дар саҳифаи сафорат дар яке аз шабакаҳои иҷтимоӣ расонавӣ шуд. сафорат таъкид кардааст ки дар ҳолати пеш омадани вазъияти ғайримуқаррарӣ шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон метавонанд ба ин намояндагии дипломатӣ занг зананд. яъне ки вазъият мабодое ки яке дар Анқара безеб мешавад, инчунин сафорат барои шаҳрвандони тоҷик хотиррасон карда гуфт ки метавонанд ба коркунони дипломатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар Туркия дар тамос бошанд. чанд рӯз аст ки дар Истанбул ва Анқара тазоҳуроти густурда барои ҳимоят аз шаҳрдории боздоштшудаи Истанбул пешкаш гардидааст. ба ҳамин хотир бародарони азиз ва гиромиқадр, ҳар нафаретон ки дар Туркия қарор доред, дар Истанбул ё ки дар Анқара фарқ надорад, сухан ва огоҳиномаи посолствои ҷумҳурии Тоҷикистон дар Туркияро қабул бидонед ва хуб риоя кунед. ба ҳар куҷое ки мақсад корҳои ғайриқонунӣ меравад, тазоҳурот меравад, иштирок накунед. аз пайи кортон бошед, хона биред ва кор биред. ҳамин қадар кифояву басанда. зиндаву сарбаланд бошед. акнун камтар комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем. агар ягон нафари шумо бихоҳед границаи Қазоқистон биред ва обратно Россия дуромада бутонед, номерое ки дар рӯи экран мебирояд, зангшон занед, аз дари хонатон мегиранд, границаи Қазоқистон мебаранд. Samsung нависонда: Сорбон бародар, ман ба ту ҳайрон. комментарияҳои безеб, яъне безебҳоро нахон, насренита нагардон ва ини моро ҳам бародар. зиндаву сарбаланд бошӣ барои нафарҳое ки мақсад ҳамин фикрҳои хуба мекунед ба монанди ҳамин, ва мо комментарияҳои безеба кӯшиш мекунем ки нахонем. аввалан ин ки касе ки сухани қабеҳ менависонад, мо ҳамонро одам ҳисоб намекунем. вай ҳоҷат ба гап гуфтанам нест ва намеарза ба ягон сухани мо. як нафари дигар нависондае ки ассалому алайкум ака, ба мигратсион кай часни 1 сол гаштам беҳуҷҷат. номум дар рӯйхати 120 000 нафара буд. охири моҳи май омадам Тоҷикистон. чанд қапас метавонам бирам документ кунам. пешакӣ раҳмат ака. моҳи май кадом сола дар назар дорӣ? и чорни списка худаш дар моҳи тақрибан ноябр буд ё ки октябр буд, соли 2024. моҳи май гуфтаси саволот ба гапи гуфтагӣ торӣ нагирифтаси. як нафари дигар нависондае: ман 3 март супоридум суми барқа 35 шудааст, шаҳри Бохтар. бале, бо қарори нави ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон нархи барқ боло рафтагиае. айни ҳол. Шукуров нависондае: акаи Сорбон, салому алайкум. ман 4 моҳ пеш Россия омадам. мигратсиони работа ҳамиҷа метаваллонда оҳанхар Москвада дирӯз кабел сӯзонданда омадан милитсия бурдан. ягон документ надорам. 2 соат просто аделла шиштум. паспорта додан, гуфтанд дигар дар рӯзона насӯзон. дигар ягон чӣ нагуфтанд.
агар шумо дар назар дошта бошед ки барои шумо ягон мушкилӣ кардиян ё ки не, метавонед данниҳои худтонро проверка кунед. Барои беҳуҷҷат будантон дар назар дорем, бародари азиз. Як нафари дигар нависонда: салом акаи Шорбон, ман дар Тоҷикистон рӯзи 14 март омадам. Дар соли 2024 дута штраф доштам. Сари вақт супоридамшон. Мара гуфтанд въезда дурустай, картаҳомам маҳкам кардам. Дар Тоҷикистон бошӣ метавонӣ ба шуғли аҳолӣ равӣ, ҳуҷҷат дар ҷои МВД Россия ҳастай. Паспортро проверка мекунӣ, бо 100% ҳамаша бароитон мегам. Оят нависондай: салом бародари азиз, реестр чӣ хел проверка кунем? Аввали видеода мо гуфтагем ҳамода муроҷиат кунем. Оятулло Баҳобуров нависондай: салом, сози тенҷи ака, депортои 5 солара кушода мешаванд ака. Киҳо кушода мешаванд, киҳо авф мешаванд ё ки не, ира ҳеҷ кас намедонад ва ҳеҷ кас аз пеши худаш ҳечи гуфта наметавонад. Кае ки аз ҷониби президенти Русия мисол ба имзо расида, қонун қабул шид, баъд дар оҷо пунктош маълум мешавад. Як нафари дигар нависондае ки салом акаи Шорбон, ман дар номерои одамои шумо проверка кардам. Гуфтанд ки тоза, леки номам дар чорни списка буд. Ман метавонам равам Россия. 4-5 моҳ шид дар ватанам. Пешакӣ раҳмат ака. Ҳозир бе ҳамин запрет доштану надоштанам ба Россия рафтан, худтон медонед ки риск аст. Запрет ҳам надошта бошед, мерен мисол ҷош меояд ки мегардонанд. Иҷозатон наметиҳанд ки вориди Россия бошед, бародари азиз. Як нафари дигар нависондай: салом, номерои шахсита бите ака. Якде саволи шахсӣ дорам. Саволта метавонӣ ки бинависонӣ дар ҳамин комментария бародар ва ман ки хондам ҷавоб мегардонам. Зиндаву сарбаланд бошед то барномаҳои дигар. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.